ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси Маркази ҳамоҳангсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. Дӯстони азиз, мо мисли ҳар вақта бо шумо дар мавзӯи муҳоҷират суҳбат хоҳем кард ва имрӯз тақрибан 14 саволое ки аз видеои охироне ки дар канали ютубии ман чоп шуда буд ки ва ин саволҳоро шумо дар комментарий нависта будед, ҷудо кардам ва ба ин саволҳо ҷавоб хоҳам гуфт ҳозир. Пеш аз он ки ба саволҳо ҷавоб доданро оғоз намоям, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба канали ман обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед ва аз шумо хоҳиш мекунам ки ин видеоро ба дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ки шумо аз он истифода мебаред пахш намоед, яъне поделиться намоед, то дигар ҳамватанони мо тавонанд ин барномаро тамошо кунанд ва шояд дар ин барнома ба саволҳои худ ҷавоб гиранд. Чунки чӣ қадар ки бисёр дар ҳудуди Федератсияи Россия кор ва фаъолият мекунем, ҳамон қадар савол зиёд пайдо мешавад. Барои ҳамин шояд кадом дӯстони мо дар ин барномаро тамошо карда ба саволҳои худ ҷавоб гирад. Дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба канали ман дар Телеграм ки Шуҳрат Қудратов ном дорад обуна шавед ва дар ВКонтактеам ба ман дӯстӣ равон кунед, то ман шумо ба дӯстӣ қабул намоям, то шумо тавонед ки он хабарҳои оиди муҳоҷират ки дар Телеграм ва дар ВКонтакте чоп мекунем хоҳед огоҳ шавед. Дӯстони азиз, дар яке аз барномаҳоям ман дар мавзӯи госуслуги рӯайдӣ, яъне чӣ тавр шаҳрвандони хориҷӣ ки ба ҳудуди Федератсияи Россия мешаванд бояд QR-код гиранд, чунки чӣ тавре ки ҳама медонем аз 30 июни соли 2025 барои ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия барои шаҳрвандони хориҷӣ аз давлатҳое ки бо Россия бераводид, яъне бевиза рафтуомад доранд, аз он ҷумла шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, чунки байни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон рафтуомад бе раводид бевиза мебошад. Аз 30 июни соли 2025 ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки бояд ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавад, бояд QR-код дошта бошад. Чӣ тавр QR-кодро шумо мегиред, чӣ тавр госуслуга рӯайдиро шумо бояд ба телефонтон скача кунед ва умуман дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Дар барномаи оянда як видеои кӯтоҳака карда муфассалтар дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Кӯшиш мекунем ки то 30 июня агар дар ҳар барнома суҳбат накунем, баъд аз як барнома дар мавзӯи рӯайдӣ ёки госуслуга рӯайдӣ ва чӣ тавр QR-кодро бояд шаҳрвандони хориҷӣ тартиб диҳанд гуфта мегузарам. Чунки мувофиқи талаботи қонун ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки баъд аз 30 июн бояд ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавад, бояд QR-код дошта бошад ва ин QR-кодро бояд на дертар аз 72 соат бояд QR-кодро тартиб диҳад, соҳиби QR-код шавад ва баъд аз он дар вақти гузаштан ба ҳудуди Федератсияи Россия ба кормандони раёсати сарҳадбонони Федератсияи Россия ин QR-кодро нишон диҳад. Ҳар як шаҳрванди QR-код мекунад, ин маънои онро надорад ки ин ба шумо кафолат дода мешавад ки шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавед, чунки ворид шудани шуморо ба ҳудуди Федератсияи Россия ё ворид нашуданро кормандони раёсати сарҳадбонони хадамоти бехатарии федералии Россия муайян менамояд. То ҳозирам бародаро занг мезананд ё ки дар WhatsApp менависанд, мегӯянд ки дар вақти омадан дар сарҳад ба онҳо иҷозат надоданд ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шаванд. Барои ҳамин ҳарчанд ки шумо QR-код кунед, ин кафолати он нест ки шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавед. Барои ҳамин дӯстони азиз, дар ин мавзӯъ то 30 июня кӯшиш мекунем бисёртар суҳбат кунем, бисёртар гап занем ва ба шумо дар ин мавзӯъ бисёртар хотиррасон кунем. Чунки дида истодаем депутатои Думаи давлатӣ ва умуман ҳукумати Федератсияи Россия кӯшиш карда истодааст ки буду бошти шаҳрвандони хориҷиро дар ҳудуди Федератсияи Россия назорат кунад, сахттар кунад ва то тавонанд аз паси ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки дар ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавад назорат карда тавонанд. Барои ҳамин дӯстони азиз, худохоҳад пагоҳ якта видеои кӯтоҳака карда дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем ва ба он саволое ки шумо дар зери ин видео менависед ман ҷавоб хоҳам гуфт дар видеои пагоҳангӣ. Чӣ тавре ки дар яке барномаҳо гуфта будам,
аз сабабе ки пахшои мустақими мо ба одам кам медорад ва просмотрош кам мешавад, кӯшиш мекунем ки пахши мустақимро камтар кунем. Ақаллан дар як ҳафта як бор мекунем ва бисёртар кӯшиш мекунем ки ҳар рӯз видеои кӯтоҳ карда ба саволои шумо ҷавоб дода дар ягон мавзӯъ камтар суҳбат мекунем. Акнун дӯстони азиз мегузарем ба саволу ҷавоб. Пеш аз он ки оғоз намоям, дӯстон касе ки ба саволояш ҷавоб намегирад, метавонед саволотонро дар зери комментарии ҳамин видео нависед. Ҳатман ба саволотон ҷавоб мегӯям. Ба саволое ки дар эфир ҷавоб мегӯям, гӯем ки дар YouTube ба саволотон ҷавоб наменависем, он саволое ки интихоб намекунем, ба он саволо дар YouTube ҷавоб менависем. Барои ҳамин дӯстони азиз, саволотонро дар YouTube нависед. Касе ки мехоҳад ки ба саволаш ройгон ҷавоб гирад, дар комментарии зери ҳамин видео саволотонро нависед, ба саволотон ҷавоб менависам ё ки ба саволотон ҷавоб мегӯям. Касе ки саволошад ба WhatsApp менависад, ба WhatsApp-е ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст, шумо бояд донед ки пеш аз ба саволотон ҷавоб гирифтан шумо бояд маблағи муайянро пардохт намоед, чунки хизматрасонии мо ройгон нест. Бо як бор дигар такрор мекунам, WhatsApp дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст. Мегузарем ба саволу ҷавоб. Шодмон Сулаймон мепурсад: ман як сол боз ба Федератсияи Россия омадагии мигратсиони карта частный ва ҳамсари ман гражданин мебошад. Ман метавонам мигратсиони картаро ба работа иваз карда ва дар патент супорида, чунки паспорта срокаш кам мондагӣ алиш кунам. Метавонам дар патент супорам? Шодмон, барои он ки шумо агар хоҳед ки мақсади воридшавиатонро ба ҳудуди Федератсияи Россия аз частный ба работа гузаронед, шумо бояд ба шӯъбаи расоияти кор бо муҳоҷирати ҷойи зистатон муроҷиат намуда, дар он ҷо ариза нависед ки мақсади воридшавиатонро ба ҳудуди Федератсияи Россия аз частный ба работа иваз намоянд ва инспектор, яъне кормандони шӯъбаи расоияти кор бо муҳоҷирати ҷойи зистатон ҳатман мақсади воридшавиатонро ба ҳудуди Федератсияи Россия иваз мекунад. Агар частный мақсади воридшавии шуморо аз частный ба работа иваз кунад, шумо наметавонед ҳуҷҷатотонро барои супордани патент супоред, чунки қонунгузорӣ муайян кардааст ки ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки ба ҳудуди Федератсияи Россия бо дуи нияти кор кардан ворид мешаваду ва дар мигратсиони картааш работа нависта шудааст, аз рӯзи воридшавиаш ба ҳудуди Федератсияи Россия дар муддати 30 рӯз бояд ҳуҷҷатошро ба патент супорад. Агар шумо аз частная ба работа иваз кунед, дар вақти супордани ҳуҷҷатотон барои патент шуморо метавонанд аз 10 то 15 ҳазор рубля ҷарима намоянд. Ин як. Ва дуюмаш, шумо мегӯяд ки паспортам муҳлаташ кам мондагӣ аст. Агар муҳлати паспортатон аз 1 сол кам бошад, ба шумо патент намекунанд, чунки вақте ки шумо ҳуҷҷатотонро барои патент месупоред, муҳлати паспорти хориҷиатон бояд на камтар аз 1 сол бошад. Барои ҳамин аввал паспорта иваз намоед ва ман ба шумо тавсия метавонам, агар дар ҳақиқатан работа ва коркун бошед, як бор пересечения госграницы кунед, аз сарҳад гузашта дар мигратсиони картатон работа нависед ва бе ҷарима шумо метавонед ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патент супоред. Тамошобин бо ники Эстамова мепурсад: ман ВНЖ доштам, соли 22 ноябр 24 срокаш тамом шуд. Заграми тоҷикимам тамом шудагии мигратсиони 2022 дорам. Ман дар патент супорам. Метавонам 11-12 илтимос ҷавоб диҳед? Аз сабаби ки шумо менависед ки муҳлати паспортатонам тамом шудагӣ, шумо дар асоси фармони президент зери рақами 1126 барои буду бошатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ кардан наметавонед, чунки аллакай муҳлати амали паспорти хориҷиатон ба итмом расидааст. Шумо метавонед аввал паспортатонро иваз намоед, ба консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва муроҷиат намуда паспортатонро нав кунед ва пас аз он ки шумо паспорта нав кардед, шумо метавонед бо ҳамин мигратсиони картае ки соли 22 дар даст доред, ба он дар асоси укази президент ба маркази муҳоҷират мигратсион центр муроҷиат намуда буду бошатонро дар асоси фармони президенти Федератсияи Россия қонунӣ гардонед. Тамошои бо ники Шарипов мепурсад: патент ва трудовой договор дорам. Ман патентро 3 моҳа супорда ба Тоҷикистон рафта омада, метавонам боз ҳам патент кор кунам? Бале, метавонед, ба шарте ки
вақте ки шумо патентро гирифтед ва мувофиқи қонунгузорӣ дар муддати 60 рӯз худатонро бо ҷойи кор таъмин намуда бо корфармо шартномаи меҳнатӣ баста ва ин шартномаи меҳнатӣ ё ки патентатонро уведомления мекунед. Агар уведомления карда бошед, метавонед 3 моҳа пули патента пешакӣ супорда ба ватан баргашта дар муддати ҳамин 3 моҳ боз ба ҳудуди Федератсияи Россия баргашта бо ҳамин патентатон кора идома диҳед. Агар шумо ки патента гирифтеду 3 моҳа пули патента супорида, аммо трудовой договор накарда уведомления накунед патентатонро, Тоҷикистон равед, баъд аз 2 моҳ патенти шумо патенти шумо бекор карда мешавад, яъне аннулировать карда мешавад. Аз рӯзе ки патент аннулировать мешавад, шумо 1 сол патент карда наметавонед. Так, тамошоем бо ники Акаи Булоакилов будааст. ҷани ман бо патенти Москва дар Подмосква рафта кор кардагӣ қапида депор кардаанд, а Москва набаромадааст. Чӣ кор кардаанд дар кор? Инҷа ду роҳ дорад. ҷани шумо аз сабабе ки бо қарори суд аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ карда шудааст, бояд ҳудуди Федератсияи Россияро тарк кунад, ё ин ки дуюм роҳаш тарк кунад, ё ки дуюм роҳаш аз болои ин қарор шикоят карда кӯшиш кунад ки қарор дар бораи ихроҷшавиш аз ҳудуди Федератсияи Россия бекор кунад. Тамом. Ё ки ҳудуди Федератсияи Россия тарк мекунад, ё ки аз болои қарор шикоят карда кӯшиш мекунад ки ин қарорро бекор кунад. Дар ҳолате ки агар қарор оиди ихроҷ шуданаш аз ҳудуди Федератсияи Россия мавриди амал қарор гирифта бошад, яъне қувваи қонунӣ гирифта бошад, агар кормандони шӯъбаи расти кор бо муҳоҷират ё ки дилхоҳ кормандони пулис агар ҳуҷҷатҳои ҷанатонро тафтиш карда муайян намояд ки ӯ аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ шудааст, аммо то ҳол ҳудуди Федератсияи Россия тарк накардааст, боз нисбати ӯ қарор дар бораи ихроҷшавӣ аз ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда мешавад, аммо ин дафъа ӯро бо тариқи спецприёмник, яъне маҷбурӣ аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ мекунад. Мерад спецприёмник, дар спецприёмник метавонанд ҷанатонро то 3 моҳа нигоҳ доранд ва баъд аз он ба Тоҷикистон равон кунанд. Барои ҳамин ё ҳарчи зудтар ҳудуди Федератсияи Россия тарк кунад, ё ки кӯшиш кунад ки ин қарорро бекор кунад. Қарор оиди ихроҷшавиша аз ҳудуди Федератсияи Россия. Мадина мепурсад: чаро дар пити регистратсияро 1 моҳа карда истодаанд? Чунки писарам 2 бор шуд граница меояд, аммо регистратсияша дар хонаи дӯсташ ки гражданин Россия мешавад 1 моҳа монданд. Мегӯянд ки мумкин нест 3 моҳа. Оё ин рост аст? Ба патент супоридан наметавонад, чунки успеҳ намекунад. Мадина дар бисёр шаҳрҳо ва хусусан дар шаҳри Москва бародаро занг мезананд ки аз ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешаванд, аммо регистратсия 1 моҳа мекунанд. Новобаста аз ин, ҳарчанд ки регистратсия 1 моҳа кунад, ҳуҷҷатҳошро барои гирифтани патент супорад. Вақте ӯ ҳуҷҷатҳошро барои гирифтани патент месупорад, дар асоси ҳамин бо регистратсияша метавонад боз ба муҳлати 1 моҳи дигар дароз кунад. Барои ҳамин читаре ки дар боло қайд кардам, меён ки ҳукумати Федератсияи Россия ва гӯем ки раёсати кор бо муҳоҷират кӯшиш карда истоданд ки ҳарчи бисёртар назоратро аз тарафи муҳоҷирон сахттар кунад ва барои ҳамин регистратсия 1 моҳа шояд карда истода бошанд. Ҳарчанд ки вақте шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавед, муҳлати мигратсиони картатонро бинед. Дар мигратсиони картатон аз кай то кая нависта шудааст, яъне буду боди шумо дар ҳудуди Федератсия аз кай то кай бошад. Агар 3 моҳа бошад, регистратсия якуман бояд 3 моҳа кунанд. Шамсиддин Қосимов мепурсад: ман вид дорам, бачаама овардам, пропискаи времени 3 моҳа карданд. Баъд гуфтанд зелёни карта супоридан надорад, прописка накарданд. Чӣ мешавад? Тоҷикистон меравад 16 сола бачам. нигоҳ кунед, вақте шумо фарзанди ноболиғатона Шамсиддин ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид кардед, шумо аввал регистратсия 3 моҳа мекунед. Баъд аз он ки регистратсия писаратонро боз бояд дароз кунед, дар муддати ҳамин 3 моҳ мувофиқи қонунгузорӣ ва талаботи қонун писаратон дар ин муддати 3 моҳ бояд аз ташхиси тиббӣ гузарад ва изи ангуштонашро супорад, яъне зелёни карта дошта бошад. Без зелёни карта регистратсияи писаратонро дароз намекунад ва чунин ҳам шудааст. Барои ҳамин ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавад, барои бе нияти кор кардан
агар асос барои дароз кардани регистратсия дошта бошад, ӯ ҳатман бояд аз ҳамун рӯзе ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шуд, дар муддати 3 моҳ бояд ташхиси тиббӣ гузарад ва зелёни карта дошта бошад. Зелёни карта маънои онро дорад, ки изи ангуштони чиликаш аллакай дар базаи Вазорати корҳои дохилӣ мавҷуд мебошад. Бе зелёни карта ягон шаҳрванди хориҷӣ регистратсияшро дароз кардан наметавонад. Дар ҳолате ки нисбати писари шумо рух додааст, писартон пересечения госграница мекунад ва боз регистратсия мекунед ва ҳатман дар ҳамин ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шуд ва шумо фарзандатон регистратсия кардед, аз ташхиси тиббӣ гузарад ва зелёни картаро ба даст гирад. Тамошобини ки никаш номаълум. Я женщина, у меня есть муж иностранец, он гражданин Таджикистана, есть брак, детей от мужа. Можно ВНЖ или РВП? Если у вас заключен брак с гражданином, с иностранцем, независимо от какого принадлежности какой страны, то есть гражданина какой страны он является, после того, как вы с ним заключили брак и вы являетесь гражданкой Российской Федерации, в соответствии с действующими законодательствами и с изменениями в законодательстве, вы с супругом должны прожить 3 года совместно. И после того, как вы после заключения брака проживаете 3 года совместно, у вашего супруга появляется право подачи документов на РВП. Поэтому посмотрите, если вы уже с ним более 3 лет заключили брак и проживаете совместно, то у него появляется право подачи документов на получение РВП. Но если с момента заключения брака еще не прошло 3 года, вам необходимо подождать, когда исполнится 3 года, и после этого ваш супруг может подать документы на получение РВП. Естественно, через вас. Нурали Худжаев мепурсад: ман ТЖК рафтанӣ бошам моҳи июл, сроки патента моҳи феврал тамом мешавад. Моҳонаи июля супурда равам, 2 моҳ истода биём патент нав мекунам дар сахава. Агар патентатон сӯзад, боз як бор такрор мекунам, аз рӯзе ки патент месӯзад, аннулировать мешавад, 1 сол патент карда наметавонед. Тамошои бо ники неважно кто я мепурсад: хостам гӯям ФМС ва ФСБ кушода, дар рӯйхати сиёҳ ҳастам, метавонам рафта Россия документ кунам. Нигоҳ кунед, шумо ки дар рӯйхат ҳастед ё ки нестед, ҳамин ки агар ба ҳудуди Федератсияи Россия сафар кунед ва дар сарҳад ба шумо иҷозат ям ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шудан, шумо ҳатман метавонед документ кардан. Шумо мегӯед ки рӯйхати сиёҳ ҳастам. Агар рӯйхати ҳамун сиёҳи 120,000 бошад, ному насабатон дар он рӯйхат бошад, ба он рӯйхат аҳамият надиҳед. Асоси асос реестрро санҷида бинед, реестри шахсони назоратшунанда ки дар сайти Вазорати корҳои дохилӣ чоп шудааст. Агар дар реестрам бошед ва ба ҳудуди Федератсияи Россия агар ворид шавед, дар мадди аввал шумо бояд ному насабатонро аз реестр бароред, баъд аз он метавонед регистратсия ва дигар ҳуҷҷатотонро тахт намоед. Тамошобини навбатӣ мепурсад: мигратсионкама гум кардам, фото ҳаст мешавад? Не дӯстам, фото намешавад. вақте шумо мигратсиони картата гум мекунеду фотоша бо милисо ба нишон метиҳед, ин як баҳона мешавад ки шуморо ба шуъбаи пулис оварда шуморо санҷида бинанду 3-4 ё ки як шабона рӯз дар отдел нигоҳ доранд. Барои ҳамин агар мигратсиони картатонро гум карда бошед, ба шуъбаи пулис муроҷиат карда ариза оиди гум шудани мигратсиони картатон нависед. Фақат дар ариза нависед ки як рӯз ё ки 2 рӯз шуд, чӣ хел гум кардед. Агар дар ариза нависед ки аз 3 рӯз зиёд шуд мигратсиони картаро гум кардан, барои дер ариза нависан шуморо метавонанд ҷарима кунанд. Барои ҳамин дар ариза нависед ки 2 рӯз ё ки 1 рӯз шуд, чӣ хел мигратсиони картатонро гум кардед. Дар асоси аризаи шумо дар муддати 4-5 рӯз дубликати, яъне нусхаи мигратсиони картаи шумо тайёр карда шуда ба шумо дода мешавад. Насим Питерский мепурсад: барои продлит кардани патент ходатайство аз корхона гирифтан срок дорад ё не? Патенти ман 30 августи соли 2025 тамом мешавад. Ман бояд кадом рӯз ходатайство гирам ё аввал аз духтур гузарам, баъд гирам? Насим, гӯш кунед, агар 30 августи соли 2025 мигратсиони картаи шумо тамом шавад ва шумо расман кор кунед,
шумо метавонед на камтар аз 20 рӯз то тамом шудани муҳлати на камтар аз 20 рӯз то мондани тамом шудани муҳлати патентатон ҳуҷҷатотонро барои гирифтани патенти нав супоред. Барои ҳамин гӯем ки 1 моҳ то тамом шудани муҳлати патентатон хадатайстваро гиред ва ҳуҷҷатотонро барои гирифтани яъне барои дароз кардани муҳлати патентатон боз ба 1 сол ҳуҷҷатотонро супоред. Яъне аз 30 рӯз то на дертар аз 30 рӯз ва на камтар аз 20 рӯз то мондани муҳлати патентатон шумо метавонед ҳуҷҷатотонро супоред. Дар ҳамин муҳлат хадатайстваро гиред аз корхона ва ҳама ҳуҷҷатотонро яъне хадатайства мегиред, шартномаи меҳнатиро ба корхона ва 12 чеке ки шумо пули патентаро супордаед, ҳамин ҳуҷҷатҳоро гирифта ба мигратсиони центр рафта ҳуҷҷатотро барои дароз кардани патент ба муҳлати 1 сол дига месупоред. тамошобин бо ники Анора мепурсад: ман соли 2019 депор будам, соли 2024 кушода шудагӣ. Ман метавонам аз граница гузашта биём, лекин ман дар Россия. Ҳамин саволам ба ҷавоб медодед. То ҳамин амнистия тамом шудана мана документома занг карда кор кунам. Нигоҳ кунед Анора, агар шумо соли 2019 видварения шуда бошед, то ҳозира набуромада бошед, ман ба шумо тавсия метиҳам ки аввал базаи МВД санҷида бинед, чунки агар шумо соли 2019 видварения шуда бошеду ҳудуди Федератсияи Россия тарк накарда бошед, имконияте ҳаст ки Вазорати корҳои дохилиё ки шуъбаи ростикор бо муҳоҷирати ягон минтақа метавонад нисбати шумо қарор дар асоси банди 2 моддаи 27 қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул кунанд. Чунки шумо ҳудуди Федератсияи Россия тарк накардед, шумо метавонанд боз аз сабабе ки шумо видварения доред ва ҳудуди Федератсияи Россия тарк накардед, боз қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия ба муҳлати 10 сол қабул кунанд. Барои ҳамин санҷида бинед, агар чунин қарор нисбати шумо қабул карда шудагӣ набошад ва депорт шумо муҳлаташ буд шуда бошаду ва дар базаи МВД тоза шуда бошад, шумо метавонед аз сарҳади Россия нагузашта дар асоси укази президент буду бошатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонед. тамошои бо ники Саид мепурсад: агар ҳангоми омадан ба Россия дар мигратсиони карта ҷои рафтан дигар шаҳр нишон дода бошад, дар шаҳри дигар регистратсия карда мешавад? Бале Саид, новобаста аз он ки дар мигратсиони картаатон кадом шаҳрро нишон додед ё ки аз кадом минтақаи Федератсияи Россия, аз кадом дидбонгоҳи сарҳадии Федератсияи Россия ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шудед, новобаста аз он шумо бояд дар муддати 15 рӯз дар ҳудуди Федератсияи Россия регистратсия кунед. фарз кардем шумо аз дидбонгоҳи сарҳадбонони Федератсияи Россия дар шаҳри Новосибирск ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шудед, шумо 15 рӯз доред ки регистратсия кунед. Дар ҳамон 15 рӯз шумо метавонед ба Москва омада ё ки ба ягон Казань рафта ё ки ба дигар шаҳр рафта регистратсия кунед. Бо мигратсиони карта шумо метавонед дар ҳудуди Федератсияи Россия 15 рӯз бошед. Барои ҳамин новобаста аз он ки аз кадом шаҳр, аз кадом дидбонгоҳ, аз кадом минтақаи сарҳадбонии Федератсияи ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешавед, ин асосаш ки шумо бояд қонунӣ ворид шавед ва дар дастон мигратсиони карта дошта бошед, метавонед дар муддати 15 рӯз дилхоҳ шаҳри Федератсияи Россия рафта дар он ҷо регистратсия кунед. Ва саволи охирон ки Умарҷон мепурсад: ман гражданин Ӯзбекистон, ман пули патентро 4 рӯз гузашт, супорам мешавад? Бале, супордан мешавад, шумо метавонед супоред, аммо патентатон аллакай месӯзад. барои ҳамин мувофиқи қонунгузорӣ ва талаботи гӯем ки талабот, шумо бояд пули патентро на дертар аз 2 рӯз ё ки 3 рӯз аз санаи дата выдачи ки нависта шудааст дар пишти патентатон, пули патентро супоред. агар 4 рӯз гузашта бошад, патентатон месӯзад. ҳозир шумоам агар пули патентро супоред, пули патент мегузарад, аммо аз сабаб ки дер супордед, патентатон бекор карда мешавад. ин буд якчанд саволое ки интихоб кардем ва ба саволҳо ҷавоб гуфтем. дӯстони азиз, касе ки ба саволҳояш ҷавоб нагирифт, аз ҳаматон хоҳиш мекунам саволотонро дар зери комментария ҳамин видео нависед ё ин ки саволотонро дар WhatsApp ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст нависед. ба саволотон ҷавоб хоҳам гуфт.
дӯстони азиз, касе ки дар ҳудуди Федератсияи Россия хусусан дар шаҳри Москва запрет ё выдворение дорад, агар ягон шӯъбаи раёсати кор бо муҳоҷирати ноҳияҳои шаҳри Москва нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда бошад, ё ки ягон судҳои ноҳияи шаҳри Москва шуморо аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ карда бошад, муроҷиат намоед, имконияти ба шумо кӯмак карданро дорем. Вақте шумо муроҷиат мекунед барои кушодани запрет ё ки выдворение, ман бо шумо як саволу ҷавоб мекунам, мепурсам кӣ выдворение кард, кай кард, бо кадом статья выдворение кард. Агар имконият бошад ба шумо кӯмак хоҳам кард. Ман ки худам аз соли 2019 дар ҳудуди Федератсияи Россия ба муҳоҷирон кӯмак карда истодам ва гӯем ки мутахассиси соҳаи кушодани запрет ва выдворение мебошам. Барои ҳамин касе запрет ва выдворение дорад, нависед, ҳолатҳои выдворение запрети шуморо муайян мекунем ва баъд аз он ба шумо ман метавонам гуфт ки метавонем ба шумо кӯмак кардан ё не. дӯстони азиз, бо ҳамин барномаи имрӯзаро ба этмом мерасонем. Худо хоҳад сиҳату саломат бошем. Пага боз як видеои кӯтоҳака карда ба шумо ҷавоб хоҳам гуфт.